Озан, чӣ гап аст, ҳа? Тамом, ман ҳамаашро дар поён ба ту нақл мекунам. Ҳоло бошад, рафтем. Он суратро кӣ ба акс гирифт? Гап зан, гуфтам. Озан фиристод, ман ҳам дар группа ҷой кардам. Э, Озан, дар дигар вақт мебуд, ханда карда хурсандӣ мекардам, аммо ҳоло чаро ин корро кардӣ, ҳа? Охир ман чӣ хел ва аз куҷо медонистам, ки он палид суратро дар группа ҷо мекунад? Чӣ хел дониста наметавонӣ, ҳа? Ҷон аз дин, фикр накарда ҳама корро мекунад, суратро низ партофтааст. Хез аз ҷоя. Қанот, ту чӣ кор мекунӣ? Ба хайр аст, бро? Ту чӣ кор мекунӣ дар байни мактаб? Бо Лайло чӣ кор кардӣ? Ҳа, ту суратро дидаӣ? Ҳозир намешавад, гуфтам. Дар коллеҷ бе ин ҳам муфаттишо ҳастанд, ба худ биёӣ. Мелиса, тамом, ту дурист. Мелиса, тамом, мон. Қанот мехоҳад камтар ҳирсашро холӣ кунаду халос. Чаро Лайло дар он ҳол аст? Ҷавоб деҳ ба ман, Озан. Шумо то ба ҳамин дараҷа бад ҳастед, ҳа? Ҳаёти духтарро барбод кардем, ин кифоя накард, ҳа? Чӣ аст ин? Чӣ шуда истодааст ҳозир ба ту? Ту чӣ, аз ин пас писари боодобу хуб шудӣ? Дар муқобилам омада ба мисли артистҳо ҳофизӣ дорӣ? Озан, дахолат накун ту. Вақте сухан дар бораи зӯроварӣ мерафт, подшоҳ Қанот набуд магар, ҳа? Ту набудӣ, чӣ хел инсонҳоро мегирёндӣ ва маф мекардӣ? Чӣ шуд? Ҳоло ту аз ман ҳисоби чиро мепурсӣ, ҳа? Ман хатоямро қабул мекунам. Ҳа, ҳамин хел. Тамом, набошад, ягон мушкиле нест, метавонем пароканда шавем. Дуруст, ман ҳам зӯроварӣ мекардам, аммо ҳеҷ вақт ба мисли ту ба корҳои паст даст назадам. Аз ҳад нагузаштам. Мелиса, Қанот намедонад, ҳамин хел не? Ба ман хеле бисёр ноҳақӣ дорӣ, дӯстам. Хуб, ҳамин хел шавад. Он суратро ки ба акс гирифт, донистан мехоҳӣ? Омода бош ва худатро сахт дор, мегӯям. Додари худат. Агар мушкилият бо нафари айбдор бошад, рафта мушкилиятро бо ӯ ҳал мекунӣ. Ҳа, агар додарат бад бошаду ту хуб, он тарафашро ман намедонам. Узр, ҳа? Гарчи ту тамоми бадиҳои то ба имрӯз кардаатро танҳо ба хотири ҳимояи додарат карда будӣ, ҳамин хел не? Ҳеҷ чизро барои кайфу сафои худат накардаӣ, ҳа? Қанот, накун, ту чӣ кор мекунӣ? Қанот, Аяқ нарас, таркист. накун. Зан, як бор дигар зан, бизан охир, бизан, зан, зан, бизан охир. Инҳо чӣ дард доранд, ҳеҷ намефаҳмам.